салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ина бародаро Кулоб, шаҳри Кулоб барф боридааст. ина сентр, маркази савдои Кулоб. ина ҳам шаҳри Кулоб омадем гашта айсем. ина бародарои бахшиш мо гомолбозорша натунистем ба навор гирифтава омадем шаҳри Кулоб ахча. ина ба навор гирифта айсем, тамошо кунед, роҳат кунед. заксхона да бародаро ура консерт. ина